ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазор нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворо сар мекунем. ҷангвари амрикоӣ Кевин Ли гуфт ки барои чӣ ба вазни Миёна баромад. биён суханҳои Лиро гӯш мекунем. барои ин корро кардан ба ман камару устман илҳом бахшид. баъди оне ки ӯ хорхи Масвидалро ба нокаут рӯӣ кард, ман фикр кардам ва ба худ гуфтам ки ман ҳам ин корро карда метавонам. рости гап, ман аз давраи таҳсил дар коллеҷ бо ашёҳои вазнин кор кардагӣ набудам ва акнун баъди 10 сол ман боз бо ашёҳои вазнин кор карда истодаам. баъди ҷароҳати зону ман маҷбур шудам ки вазни зиёдатии худро нест кунам, чунки вазни ман ба монанди ҷангварони вазни Миёна 84-85 килограмм буд. аммо баъди барқароркунӣ ва тамрин ман тайёрам ки дар вазни Миёна баромад кунам, гуфтааст Ли. хотиррасон мекунам ки Кевин Ли охирон мухорибаи худро дар вазни сабук бар зидди Чарлз Оливера гузаронда шикаст хӯрда буд ва баъд зонуашро ҷарроҳӣ карда танаффузи калон гирифт. акнун Ли мухорибаи навбатии худро дар вазни Миёна зидди Шон Брейди рӯзи 10 июл дар турнири UFC 264 мегузаронад. ёрдамчии президенти ташкилоти ACA Асланбек Бадаев гуфт ки Хабиб Нурмагомедов чанд миқдор маблағ ба даст меорад агар ки дар ташкилоти ACA баромад кунад. оё ташкилоти ACA тайёр аст ки ба Хабиб Нурмагомедов 440 миллион рубле ё ин ки зиёдтар пардохт кунад? бале, онҳо ин маблағро пардохт карда метавонанд. савол пайдо мешавад ки чанд қадар ин чиз мувофиқи мақсад аст. дар ин ҳолат худи Рамзан Кадиров дар пахши мустақими худ гуфт ки тайёр аст ки ба Хабиб тамоми маблағи мехостагиашро пардохт кунад. албатта ки ташкилоти ACA омода аст ки ин маблағро пардохт кунад, чунки ин чорабинӣ хеле калон хоҳад шуд. мухорибаи охирони Хабиб Нурмагомедов дар ташкилоти ACA ин чорабиниро мешавад ки чорабинии хеле баланд ва калон кард, гуфтааст Бадаев. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш менеҷери Хабиб Нурмагомедов Али Абдулазиз гуфт ки ба Хабиб Нурмагомедов барои мухориба бо Флойд Мейвезер $100 миллион пешниҳод карданд, аммо ӯ ин пешниҳоди онҳоро рад кард. ва дӯстон, акнун хитон фикр кунем ки Хабиб Нурмагомедов аз $100 миллион агар ба пулҳои русӣ гирем аз 7 миллиард рубле зиёдтар отказ кард, а ACA боша ба ӯ 450-500 миллион рубле пешниҳод карда истодаанд. рости дӯстон, ман намефаҳмам барои чӣ онҳо дидау дониста ки UFC ба Хабиб зиёдтар маблағ пешниҳод карданд ва ӯ розӣ нашуд, аммо дар пешниҳоди ACA розӣ мешавад. худи Нурмагомедов бошад дар интервюи охирони худ гуфт ки ӯ аниқ ба қафас барнамегардад. яке аз варзигарони маъруфи тоҷик Мухаммад Наимов дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро монда эълон кард ки ба наздикӣ ба қафас бармегардад. ӯ дар таги ин акс чунин навиштааст: иншааллоҳ ба наздикӣ саҳнаи мухорибаи навбатиро эълон хоҳем кард. дӯстон, шумо бозгашти Наимовро интизор ҳастен ё не? агар интизор бошем, пас худи ҳозир лайкро зер кунен. мо боша ба Муҳаммад омодагии хуби беосеб орзумандем. топови ҷангвари UFC дар вазни Миёна Леон Эдвардс боварӣ дорад ки рақибаш Нейт Диазро фавран шикаст дода метавонад. ман бояд баром ва ӯро фавран шикаст диҳам. ӯ аллакай як маротиба фавран шикаст хӯрдааст. ӯ робот нест, ӯ низ камбудӣ дорад. ӯ фавран мағлуб шудааст ва ман дар ҳақиқат боварӣ дорам ки ӯро ба нокаут рӯй карда метавонам. малакаҳои ман дар стойка аз малакаҳои ӯ дида беҳтар аст, а дар замин боша қувваи ман зиёдтар аст. бесаброна интизорам ки ин чизро ба ӯ нишон диҳам. ӯ ҷангвари сахт ва пуртоқат аст, аммо ӯ чунон сахте нест ки маро зада тавонад, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунам ки мухорибаи Леон Эдвардс ва Нейт Диаз рӯзи 13 июн дар турнири UFC 263 баргузор мегардад ва мухорибаи 5 раунда хоҳад шуд. худи Нейт Диаз боша ҳозираш дар интервю додагӣ нест, аммо ӯ нишон дод ки дар чӣ гуна форма қарор дорад. дӯстон, ба фикри шумо дар ин мухориба кӣ ғолиб шуда метавонад? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонаободу сарбаланд бошен.